дар деҳкадаи олимпии Токио роҳбарияти Кумитаи миллии олимпии Тоҷикистон ва Федератсияи футболи Тоҷикистон бо варзишгарон ва мураббиёни мунтахаби олимпии Тоҷикистон мулоқот карданд. Зимни мулоқот масъулин аз номи раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе, президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва варзишгарон дар ин мусобиқоти бошукӯҳтарини дунё комёбиҳо таманнун намуда иброз доштанд, ки ҷоизадорони 3 зинаи ифтихориро тӯҳфаҳои арзанда интизор аст. аз ҷумла барои барандаи медали тилло хонаи 4ҳуҷрагӣ, барои дарёфти медали нуқра хонаи 3ҳуҷрагӣ ва барои ҷоизадори медали биринҷӣ хонаи 2ҳуҷрагӣ дар шаҳри Душанбе тақдим мегардад. ёдовар мешавем, ки дар асоси низомномаи ҷоизаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ аз фонди пешвои миллат ба варзишгароне, ки дар бозиҳои олимпӣ ҷойҳои аввал, дуюм ва сеюмро сазовор мешаванд, мутаносибан 300 000 сомонӣ, 250 000 сомонӣ ва 200 000 сомонӣ ҷудо мешавад. умедворем, ки чунин дастгирию ғамхориҳо масъулияти варзишгарони моро барои муаррифии ватани маҳбуб дучанд мекунад.